Дӯстмурод, иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё. Иҷа биё. Лампа. Аввал фикр накардӣ ба зан бигирӣ. Шарманда мо кардӣ. Бо чӣ да? Дар байни мардум овозай, овозаро медонӣ? Чӣ овода чидай бо? Тамоми мардум мега ки мара мега. Чӣ мега? Янги ту 9 миллион аҳолӣ хди гав мезадай. Фаҳмидӣ? Дани ма қати 9 миллион аҳолӣ гап медана? Гав мезадай. Эй, ман хеле намемон, ман хеле данак мада дар кор нета. Ҳоле ман мегирам ай хона дафт мекунам ча, е? Чӣ гапай? Чӣ гапай хадаш? Рӯзмон мехоҳем ямину сармона монем дар инҷа. Ота, ма дар хеле данак дар кор нета. Ин ака ма би мега ки дани ту қати 9 миллион аҳолӣ гап медана. Рост охи ота, дар қишлоқ овозаи тамоми мардум мара мега ки янги ту 9 миллион аҳолӣ хди гав мезадай. Рост мега. Вай компания Тиселда кор мекунад. Ту медонӣ ки воча чӣ кора? Ура рӯи хотири ма додак тура. Фаҳмидӣ? Бара тез бидурод пешаш. Компания? Ҳа, тез ки чахан. Бара там хона бара. Ассалому алайкум. Барои бо ман салом кардан тугмачаи якро зер кунед. Ҳамин арӯс худатӣ? Барои бо ман шинос шудан тугмачаи дуро зер кунед. Тугмачаи чӣ гуфтитаи? Барои дар назди ман нишастан тугмачаи серо зер кунед. Э, гӯш кун, арӯс. Ҳамин кадоми тугмачаро зер кунам ки ту ҳамин хонаи мо дафт шӣ? Муштарии муҳтарам, дар суратҳисоби шумо маблағ кофӣ нест. Лутфан барои дар ин бора маълумоти бештар гирифтан тугмачаи панҷро зер карда бо модарҷонам дар тамос шавед.